ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки хуб ҳастед. Шахсоне ки ояндаи худро дар Русия мебинанд, яъне дар ин ҷо зиндагӣ кардани ҳастанд, кору фаъолият доранд, ба шумо як тавсияи дӯстона медиҳам. ҳатман ягон тиҷорати худро кушоед, ягон корҳои худро намедонам онлайнӣ кунед ё ин ки ягон тиҷорати онлайнӣ кушоед. ин аҳволро бинед, мошинҳо дар таги барф мондагӣ ин субҳ баромаданд, хостам тарафи офисрам, лекин он қадар роҳ вазнин буд, боз абратна гашта омадам. Акнун тасаввур кунед ҳолати одаме ки яъне ҳар субҳ дар ин хунукиҳои хеста ба кор меравад, дер мемонад, дар пробка, чӣ қадар азоб. дӯстон, дар ин ҷо зимистон 3 моҳ монанди худамон нест, яъне тақрибан 7 моҳ мерад, аз моҳҳои октябр қариб ҳаматон медонед то охирҳои апрел, моҳи апрел мерад, баъдан моҳҳои май гарм мешавад. мо инсон ҳастем, як беморӣ дорем, яъне як организм слаби шудан дорад. мо то кай меравем? хай шояд то 30 то 35, яъне ҳар саҳар дар ин ҳавои хунук хеста рафта кор кунем, яъне дар як сол, ними сол фақат дар хунукӣ. баъдан пас аз 35 мо боз ҳамун зиндагӣ дорем, боз ҳамун проблема дорем, яъне инҳоро ҳал кардан дигар мо қуввати, яъне ин қадар кор кардан, ҳар субҳ хеста озод ба кор рафтан надорем. аллакай якчанд проблема сар мешавад, мушкилиҳо дар организм. барои ҳамин мо бояд аз ҳозир фикрашро карда монем. ҳар боре ки чунин ҳолатҳоро мебинам, шукргузорӣ мекунам ки корҳоям онлайн аст. вақте ҳамин хел ҳолатҳо шуд, ман метавонам ки аз як ҷо нишастам кори худро пеш барам. баъзеҳо бовар надоранд ки яъне дар як ҷо нишастан корро буд кардан мумкин аст. ҳоло як ҷо даромада нишастам, дар дастам як телефон ва як блокнот, аллакай якчанд корҳои худро буд кардам. дар бораи компания алабун баъзе нақшаҳои худро, нақшаҳои видеои худро навистам. инчунин якчанд проектҳо дорам ки дар бораи вай фикрҳои худро кардам. баъзеашро бо телефон занг зада ҳал кардам. хулоса вақтҳои охир нигоҳ мекунам ки яъне бисёр бачаҳо мехоҳанд корҳои худро тариқи интернет сар кунанд, лекин ака чӣ хел сар кунем, намедонем, намефаҳмем. ва ҳамин чизҳо сабаб шуд ки як идея дар сари ман омад ва хостам ки ҳамин чизро гирифта реални ба бачаҳо нишон диҳам. аллакай бо поставщикҳо гап задем, ман интихоб кардам обувро, яъне кроссовки ва баъзе дигар пойафзолҳоро. дар Яндекс Вордстар нигоҳ кардам ки яъне кроссовки запросаш дар як моҳ аз 2 миллион зиёд, обув мезани тақрибан аз 7 миллион зиёд. яъне ин ҳам яке аз товарҳое ки тариқи интернет магазин хуб меравад. акнун ин чизҳоро аллакай мо каналҳояшро сохтем, монда истодем. шахсоне ки яъне оптум кор кардани ҳастанд, аллакай метавонанд ки кор кунанд. масалан ҳастанд бачаҳое ки аз куҷо намедонанд корро оғоз кунанд. шумо метавонед ки яъне аввал як блок ҳаминро гиред, шояд барои шумо кроссовки 800 рублӣ меғалтад, 1000 рублӣ меғалтад, мебаред ё 500 рублӣ меғалтад, дар гирду атрофатон 2-2,5 мефурӯшед. вақте шумо 5-10 блок оптум харида дар гирду атрофатон фурӯхтед, баъдан метавонед ки аллакай интернет магазини худро кушоед, кам тариқи интернет магазин фурӯшед, аллакай клиентҳои худро ёбед. акнун ҳама хеста кроссовкиро сар кунад, ман ин тавр намегӯям. масалан як товарро ман анализ карда сар кардам, селки каналро мемонам. со шахсоне ки оптум заказ кардаанд, метавонед аз ҳамон ҷо дароед нархҳоро бинед, чӣ хел нархҳои арзон. метавонед ки бо блок харида аллакай корҳои худро сар кунед. мо аллакай якчанд нафарҳоро омӯзондем ки яъне интернет магазинашон хеле хуб рафта истодааст, дар интернет савдо карда истоданд. инчунин ҳатто якчанд бачаҳое ки аллакай блогер ҳастанд, аудитория доранд, онҳо низ аз мо баъзе чизҳоро омӯхта истоданд ва корҳои худро пеш бурда истоданд. чӣ хеле мебинед, боз худатон дароед бинед чӣ корҳоро инҳо метавонанд, чӣ кор карда истоданд. хулоса боз фикр карда баромадем ки барои 100 нафар имконият диҳем ва ин корҳоро то ин ки онҳо ҳам омӯзанд. албатта зиёд не, агар 10% ютуб ва 10% инстаграми маро гиред, аллакай чанд ҳазор нафар мешавад. вақте мо 100 нафарро мегирем, 100 намуд идея доранд, 100 савол доранд. мо хай экспертҳо дорем, лекин аз ин зиёд успед намекунем. дар поёни видео ссилка мемонам бо як имконияти хуб. шумо метавонед ки дароед ному фамилия, рақамҳои телефонтонро нависед. менеҷери мо пас аз чанд рӯз бо шумо дар алоқа мешавад, яъне ҳамаи чизҳоро мефаҳмонад, фикрҳои шуморо мефаҳмад. баъдан мо интихоб мекунем, яъне 100 нафарро аз байни ҳамин қадар бачаҳо интихоб карда мегирем ва метавонем ки ба онҳо ҳамин корҳоро омӯзонем. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то видеоҳои оянда. хайр.